ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Навори имрӯзаи мо дар бораи мотоблок мешавад. Мо ина айни хол дар ангурбоғи худам қарор дорем. ҳозир трактор проблема рости. Трактор сезонай, трактор ба заказ мекунед. Мумкин як ҳафта 10 рӯз пас мебиёд ва вақте ки вай мебиёд то мебиёд ки вақт мегузарад, меравад. Барои ҳай арзон ина мотоблок гирифтем худ мо. Мотоблок кати ҳамина ҳай карсодем. ин мотоблок дар бораи мотоблок мешавад. Видеоро то охириш тамошо кунед. Мисол трактор кати ҳай мекунем мобайнора, лекин ряди дарахторо наметавонад даромада ҳай кардан. ина бинед рядаш пури алаф. агар ба ҳамин мобайншо метавонем мотоблок кати ҳай кунем. як трактор омад ҳай карда дод. агар намешуд бояд мондаги ҷошам ҳамин хел кати ҳай мекардем. ин мотоблоки мо бардоро 7 қувваи аспай дизелни. аслан мотоблок ду намуд мешавад ку, бензиниш ҳаст, дизелниш ҳаст. бензини овозиш пасттар, лекин расходиш бисёр, қувватишам камтар систай. лекин вақте ки дизел бошад, солярка бошад, бақувват мешавад ва расходиш кам, лекин овозиш баланд мебурояд. хай овозиш майли баланд буромадан гирад. ҳозир ин мо пештар ҳамин мотоблокҳоро худам айхто оварда будам. ини худмо тамом шудагӣ партияи нав овардагиам. бо худмо мефурӯшем, бо худмо истифода бурсодем. мақсад агар шумо баям дар кор бошад мо ба ҳаст, лекин ҳамина чӣ хели фоида мекунад. аввал нишонтиям, баъд маъқул бошад мегиред. хуб, мотоблоки гуфтам 7 қувваи аспай дар комплект фақат фрезер дорад. фрезер дорад, тамом. она дута балон дорад. биё, балонашо биё. дута балон дорад. то замина ҳамин балон кати ҳай карда рафтан мегиред. заминда оварден, балонҳоро синман мекунед, ба ҷои вай фрезера мемонед. ина ҳамин камтар ҷора ҳозир ҳай кардан. ҳозир ба даши реални мо нишон метиҳем чӣ хеле ҳай мекунад. ҳозир овардаги мотоблоко вай да магазинда вай рафта нишон метиҳем. ва ё калид кати бо ай ин вай усулинтар, яъне ай ин бо бақувваттар, зудтар омадаги вай баъд нишон метиҳем. ҳозир ира ҳай мекунем, нишон метиҳем. کوچک باش خیلی ببینید برادران چقدر چکور میگیرن. یک بار دمیقه ما دو بار میگذاریم، دو بار ده ای تراکتور چکور میگیرن. نه چقدر یک بار ده همون قدر گرفتاده. همون علف ها را هم میده میکنه هم چکور میدروید. او اینو کریلا داره. وقتی های کردم کریلوش خلال میرسونه گفته کریلوش گرفته پرتوفتگی کریلوش در کار نیست برای وید کریلو. حالا که حاضر همین را دویم باره میکنیم گشته میبیاد. دویم باره هایکم گشته با قفای هم میبیادیم زد هم داره. لیکن لوچی همین پیش کتی ترد میکتی هایکنه با خوبتا. نزدیکتر گیر؟ نزدیکتر. خیلی که میبینه یگان علف زنده نمیمونه بردارو. اینا دیدیم برادرو یگان علف زنده نمیماند. با زمینتون
ҳосилнокаш бисёртар мешавад. ҳозир рафта дар бораи ҳамин матаблоку ин чанд намуд дорада дар бораш дар магазин рафта маълумот метиҳем. Рафтем дӯстон, инак дукон омадем. чӣ хел ки дар боғ нишон дода будам матаблок ин ҳамин буд, яъни 7 қувваи асп вай бардоро бе статер буд. ин статер дорад, яъни калиткати завод мешавад. дизелни намхели фрезер 4 тага фрезер дорад, 7 қувваи аспай. хуб, бо модели дигариш ҳаст. ин ҳамин аст. ин бардоро 9 қувваи аспай. ин бо бақувват балоноша бинед калон. инам статер дорад, дизелни бардоро, лекин ин фрезераш бо ин калонтар, яъни дурун биё. ина чӣ хел ки дидаем вай фрезераш 4 тага боша, ин 5 тага, 1 2 3 4 5 та. дар у тараф бо 5 та. ин дигар модели ин баям фрезераш ҳам хелӣ, яъни 5 тага фрезер дорад ба як пулюк падарка барои падчикои мо. ин бошад ай ҳама калон қариб ин трактор гӯяма мешавад, барое ки 15 қувваи аспай. инам дизелни бардоро фрезерша бинед 5 тага фрезер дорад ба қувват. инам ҳамун статер дор калиткати заводӣ мешавад. ин балоношам ӯ хела калонай. ин ҷои бисёра мегирад ва қувваш бисёр бақувватай. инам якта пулик падарка дорад. хоб аллакай нархи навои ино кати гап мезанем бардоро. якум чӣ хеле ки дар боғ нишон дода будем мана ин буд, яъни ин дизелни 7 қувваи асп. ин нархаш бо статердор 5400 сомон. инаш бошад 9 қувваи асп, статердор дизел. инам ҳамун хел якта пулик падарка ва фрезердор. нархи ин 7800 сомон. бо ин калон бошад дар ҳама ҷой ҳамина 11000 мефурӯшам бардоро. 11-12000 мефурӯшад. мода бошад 8800 сомон. нархи ин кадоме агар гирифтанӣ бошед дар таги навор номеромон ҳаст, занг зада муроҷиат мекунед. мо тамом минтақаи тоҷикистон доставка мекунем, лекин доставка пули айноми худтон мешавад. мо то душанбе дар ҳамин нарх равон карда метавонем. адреси мо дар шаҳри Турсунзода пеши масҷиди Аллома инҷа дукон дорем, складба. шумо ба пачка ин хеле на кушодагиша на чиндагиша равон мекунем. ин хеле упаковка гирифта худтон чинда мегиред. саломат бошед. агар видеои мо маъқул шуда бошад ҳатман лайка фаромӯш накунед ва фикратона ҳатман дар комментария бинависед.